клуби марказии варзиши артеш бо монанд аз кишвари мо ки моро намояндагӣ мекунанд дар ин даври интихобӣ ва нукта намонад ки аллакай тақдири ҳамлаи навбатӣ бо иштироки бозигарон дастаи Ал-Наср пас ба дохили ҷаримагоҳ ва мутаассифона тӯб ба дарвоза ворид мешавад. 19 дақиқаи ҳамла тавассути канори чап идома ёфт. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ буд ба ихтиёри худ гирифт. ҳамлаи дастаи Ал-Наср ташкил мешавад. Мубарак Ал-Сайри ирсол ба дохили ҷаримагоҳ зарба ва гол. ҳисоб 2-0 дар дақиқаи 30 бозӣ. Наср ҳамла тавассути марказ идома ёфт. ирсол ба Шурух Ал-Сави ва довар пеналти мегузорад. боз як имконияти дигаре ки метавонад дастаи зарбаи Луванга ва хеле сахт буд. Тӯб ба дарвоза ворид мешавад. ҳисоб 3-0 мезанад дар ин даври интихобӣ. Чӣ гуна гуфтем, аввалин голро дар бозӣ ба Иттиҳод зада буд. намояндаи Урдун. Пас ба Клара Луванга. ҳамлаи дастаи Ал-Наср идома дорад. зарба ба самти дарвоза ва чӣ гуна гол инҷо ба ҳадаф расонида мешавад. Клара Луванга ба хубӣ истифода мебарад. ҷо имконият барои Клара Луванга бо дарвозабони 1-1 мебарояд ва табиист ки аз ин гуна фурсатҳо ин футболбозбоно истифода мебарад. аллакай бозии хуб нишон доданд. дар идораи уст пас ба дохили ҷаримагоҳ имконияти навбатӣ барои бонувони дастаи Ал-Наср пайдо мешавад. як ирсоли дигар зарба ва ҳисоб 6-0. Клара Луванга пас ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дода мешавад. инҷо аслан мехост зарба занад Мубарак Ал-Сайри. имконияти навбатӣ барои дастаи Ал-Наср. ирсол зарба ва ин зарба баргардонда мешавад. ҳамлаи навбатӣ дастаи Ал-Насрро таваҷҷӯҳ мекунем. пас ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо партов ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо ҳунарнамоӣ дорад. чӣ гуна суръати баланд дорад Клара Луванга. пас ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо имконият пайдо мешавад. ба Шурух Ал-Сави ҳамларо идома медиҳад. бозигар рақами 22 дастаи Ал-Наср. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ба Андреа Фария. инҷо боз ҳам қоида вайронкуниро довар ба зарба ба самти дарвоза ва инҷо самти иҷроиши зарбаро муайян карда. дар ҳамин ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард. имконият пайдо мешавад. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва боз ҳам то берун карда шуд. як фурсати дигар зарба бо сар буд аз ҷониби бозигар. ҳамлаи навбатӣ дастаи Ал-Наср. ирсол ба Клара Луванга зарба мезанад. як зарбаи дигар ва тӯб дар дохили дарвоза аст. воқеан ҳам бубинед ба дифоъ баргаштан барои Сингано. ҷо як имконияти дигар ва тӯб дар дарвоза аст. касӣ намекунад Клара ҳамон ҳолате ки дар вазъияти қаблӣ ҳам гол зада буданд. пас ба хати ҳамла ба Шурух Ал-Сави. Клара Луванга зарба ба самти дарвоза. идомаи бозиро таваҷҷӯҳ мекунем. бозам пас ба Клара Луванга аст. аз болои дарвозабон тӯбро мегузаронад. исоли навбатӣ ба Клара Луванга. зарба ва гол. голи шашуми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф мерасонад. ба ҳисоб 10-0 шуд. таваҷҷӯҳ мекунем. чанд кӯшиш кард мубориза. аз дарвозабон инҷо гузариш кард футболбозбони Ал-Наср. пас ба ҷаримагоҳ зарбаи Клара Луванга ва ҳисоб 11-0. мавқеияти хеле зиёд буд. зарбаи навбатӣ ва бубинед чӣ гуна голи зебо буд. барои задани гол зарба ба самти дарвоза. тӯб аз дарвозабон
و همین تمام دوستان عزیز و ارجمند بازی دور سوم دور انتخابی لیگ قهرمانان آسیا در بین بانوان میان دسته‌های النصر و کلوب مرکزی ورزش ارتش با حساب 12-0 به انجام میرسد.